ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилооти ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар студия бо шумо Самандар Искандарзода ва Наргиз Шарифзода. имрӯз таҳти раёсати раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳмад Саид Убайдуллоев иҷлосияи 18-уми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати панҷум баргузор гардид. дар он аъзои Маҷлиси Миллӣ бо интихоби котибот ва тасдиқи рӯзномаи иҷлосия ба баррасии 33 масъалаи шомилгардида шурӯъ намуданд. нахуст Файзов Ёдгор Диёрович ки мутобиқи қарори комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Ҷумҳурии Тоҷикистон 4 марти соли 2019 аз ҳавзаи интихоботии бисёрмандатии вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон рақами 1 ба таври ғайримустақим дар маҷлисҳои якҷояи вакилони халқи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо овоздиҳии пинҳонӣ аъзои Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб шуда буд. طبق مقررات قانونگذاری در وضعیت با تنتنه به خلق تاجیکستان سوگند یاد کرده مطابق ماده‌های 53 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان و 24 قانون کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان درباره مجلس عالی جمهوری تاجیکستان با پیشنهاد رئیس مجلس ملی معاون رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان انتخاب گردید. سپس اعضای مجلس ملی طبق روزنامه اجلاسیه حسابات پروکورور گنرالی جمهوری تاجیکستان رحمان یوسف احمدزاد را درباره نظارت رعایت دقیق و اجرای یکخیله قانون‌ها در جمهوری تاجیکستان در سال 2018 شنیدند. در بررسی مسئله مذکور رئیس کمیته مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان اوید به تامین اساسهای کنستیتوسیونی حقوق و آزادی‌های انسان شهروند و قانونیت رحمان آزاده امامعلی و اعضایان مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان جباری غفار، عبدالرحمن زاده سید برهانی سید رحمان، عنایت زاده بهرام و رجب زاده میرعلی اندیشه و پیشنهادهایشان را ابراز نمودند. با به اینوبت گرفتن حسابات پروکورور گنرالی اعضای مجلس ملی روند تطبیق تشبث گلوبالی تاجیکستان 10 ساله بین المللی آب برای رشد استوار 2018-2028 تحلیل و جمع‌بسط تجربه پروکوروری اوید بر رعایت قانونگذاری جمهوری تاجیکستان جهت تامین اهالی با آب نوشاکی، حفظ محیط زیست و امنیت سانیتری اپیدمیولوژی و در ردیف سالهای 2019-2021 اعلام شدن سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی، تقویت بخشیدن چاره‌های اعتنایی پروکوروری بهر رعایت و اجرای یکخیله قانونگذاری ساحه سیاحی و وضع حقوقی شهروندان خارجی در مورد بود و باش آنها در حدود کشور مخصوص تاکید نمودند. در ادامه با خلاصه از گزارش‌های از طرف رئیسان کمیته‌های مربوطه مجلس ملی رحمان آزاده امامعلی، گل محمدزاده دولتشاه قربانعلی، رحیمی فرهاد، امامزاده محمد یوسف سیدعلی و امیرزاده رحمانعلی امیر پیشنهاد گردیده وارد نمودن تغییر و الوه‌ها به قانون‌های جمهوری تاجیکستان درباره مبارزه بر ضد کورپسیا اوید با وارد نمودن تغییر و الوه‌ها به قانون جمهوری تاجیکستان درباره اکسپرتیز ضد کورپسیونی صنعت‌های معیاری حقوقی و لایحه‌های صنعت‌های معیاری حقوقی اوید با وارد نمودن الوه به قانون جمهوری تاجیکستان درباره نظام اجازه‌دهی اوید با وارد نمودن تغییر و الوه‌ها به قانون جمهوری تاجیکستان درباره امنیت عضوقواری اوید با وارد نمودن تغییر و الوه‌ها به قانون جمهوری تاجیکستان درباره خوجگیداری و استحصالات بیولوژی یک قانون مکمل قانون جمهوری تاجیکستان درباره بیرون برآوردن و وارد نمودن ثروت‌های تاریخی و فرهنگی و وارد نمودن تغییر و الوه‌ها به یک زمره کدکس و قانون‌های جمهوری تاجیکستان که با مقصد تکمیل و مکمل گردانی و مطابق سازی هر کدام آنها به سندهای معیاری حقوقی در جمهوری تاجیکستان عمل کننده که از جانب سوبیکت حقوق تشبث قانونگذاری تهیه گشته بعد از بررسی مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان عنوان مجلس ملی پیشنهاد گردیدند با مورد محاکمه عمیق قرار دادن جانبداری یافتند. در جلسه اعضای مجلس ملی طبق پیشنهادهای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرارهای داخلدار مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان را درباره بازخواند نمودن رئیس سود کنستیتوسیونی جمهوری تاجیکستان محمودزاده محکم، судияи суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон гулзор муҳаббат, муовини якуми раиси суди олии ҷумҳурии тоҷикистон ашурзода абдулҳафиз,
интихоби раиси суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон Ашурзода Абдулҳафиз, судяҳои суди олӣ Бобозода Матин, Бобоҷонзода Азамҷон, Салимзода Юсуф, судяҳои суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон Муминзода Қутбиддин, Наимзода Бахтиёр ва Раҳимзода Хисрав қабул намуданд. дар асоси моддаи 10 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон Ашурзода Абдулҳафиз ки раиси суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон интихоб гардид, дар иҷлосияи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон савганд ёд кард. дар иҷлосия тибқи қарорҳои дахлдори маҷлиси миллӣ раиси кумитаи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои аграрӣ, шуғли аҳолӣ ва экология Гулмаҳмадзода Давлатшоҳ Ғурбаналӣ бинобар сабаби мутобиқат накардани вазифаи ишғолнамудааш ба узвияти маҷлиси миллӣ ваколаташ қабл аз муҳлат қатъ гардид. бо ҳамин иҷлосияи 18-уми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати панҷум ба кори худ анҷом бахшид. имрӯз дар шаҳри Душанбе таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Шукурҷон Зуҳуров ҷаласаи 8-уми якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати панҷум баргузор гардид. баъди садо додани суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон ва интихоби аъзои маҷлиси миллӣ ва вакилони маҷлиси намояндагон ба баррасии масъалаҳои рӯзнома тасдиқи фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон шурӯъ намуданд. ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ, намояндаи ваколатдори президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Зариф Ализода аз рӯи масъалаҳои рӯзномаи иҷлосия якҷоя баромад намуда, фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи аз вазифаи раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Ҳакимзода Қурбон, дар бораи аз вазифаи вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон озод намудани Бобозода Шавқат, дар бораи раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезии ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Хоҷазода Ориф Ашурӣ ва дар бораи вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон таъин намудани Файзуллозода Заробиддин Қудрат қироат намуд. вобаста ба фармонҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби ҷаласаи 8-уми якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати панҷум қарорҳои дахлдор қабул гардид. бо ҳамин ҷаласаи 8-уми якҷояи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати панҷум бо садо додани суруди миллии ҷумҳурии тоҷикистон анҷом ёфт. идомаи ахбор. тараққиёт, пешрафт ва рушди рӯзафзуни ҷомеа рӯз то рӯз талаботро бо қувваи барқ бештар мегардонад. талаботи замон тақозо менамояд ки имрӯз шаҳрвандон бояд маърифати баланди истифодаи самараноку мақсадноки барқро фаромӯш насозанд. сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ ва пардохти саривақтии ҳаққи истифодаи он нишонаи маданият ва масъулияти баланди шаҳрвандии ҳар сокини кишвар буда кори муназзами шабакаҳои барқӣ ба он вобаста аст. бо чӣ қадар зиёд шудани тавоноӣ яъне онро бояд мо бо манфиат истифода барем. яъне дар истифодабарии нерӯи барқ яъне бояд фарҳанги худро дошта бошад. умуман гирем дар тамоми дар истеҳсолот, дар интиқол, дар истифодабарии энергияи электрикӣ бояд сарфаҷӯии энергияро мо ҷорӣ намоем. ин ҳам бошад бо истифодаи таҷҳизотҳои нав, яъне таҷҳизотҳои камасраф, бо истифодаи технологияҳои нав, яъне технологияи пешрафта ки яъне онҳо имконият медиҳанд талафи нерӯи барқро кам намоянд. яъне ҳар як киловатт нерӯи барқ бо манфиат истифода шавад. сол то сол шумораи корхонаву ташкилот, биноҳои истиқоматӣ, маишӣ ва хизматрасонӣ дар мамлакат зиёд мегардад. ин ҳолат талаботро ба нерӯи барқ низ афзоиш хоҳад дод. коршиносон сарфакорона ва мақсаднок истифода кардани қувваи барқ ва таҷҳизоти барқиро дар шароити имрӯза муҳим ва саривақтӣ маънидод мекунанд. 95% нерӯи барқ ҳангоми истифодаи лампои тасфон ва ҳамчун гармӣ истеҳсол мешавад. ҳамагӣ 5%аш ҳамчун рӯшноӣ ва истифодаи лампаҳои камасраф имконият медиҳад ки нерӯи барқро сарфакорона истифода барем. яъне аз нерӯи барқи кам истифода бурда ҳамун равшаниро мо чӣ кунем гирем ва ин имконият медиҳад ки буҷаи ҳар як оила бо манфиат истифода шавад, ҳам барои аҳолӣ, ҳам барои давлат ки мо камтар истифода бурда энергияи электрикиро тавонем бисёртар
صادرات نماییم. امروز مشتریان سرفکارانه استفاده بردن نیروی برق را قرض شهروندی خود می‌حسابند. نصب تجهیزات کم مصرف برقی، گذاشتن به استفاده خدمت‌رسانی یگانه گرم‌دهی، دست کشیدن از مصرف بیهوده برق و نظارت پیوسته تجهیزات برقی از چند جانب منفعت آور خواهد بود. پرداخت نسبتاً کم مبلغ برای استفاده نیروی برق یک جانب مسئله باشد، خوبی دیگر استفاده تجهیزات کم مصرف تامین بودن بی‌خطری از سوختار در خانه و یا کارخانه می باشد. استفاده درستی سرفکارانه نیروی برق عامل مهم در فراهم گردیدن زندگی شایسته و عملی شدن آرزوهای نهفته می باشد. غیر مقصدناک استفاده کردن نیروی برق و تلفات آن ضرر به بودجه دولت و هر خاندان است. نوریدین قربان، اهل دین کریم، فیروزی موسی برای برنامه اخبار. در دوره تدبیرهای آبادانی و سازندگی با استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر هیستور یک قطار انشاءات تعیینات گوناگون مورد بهره برداری قرار داده شد. انشاءات مذکور در برابر زیبا نمودن نمای ظاهری مرکزهای دهات همچنین باعث تامین اهالی با جای کار گردیدند. گزارش از شهر هیستور. امروزها در همه شهر و ناحیه‌های مملکت به استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی و جشن نوروز بین المللی تدبیرهای آبادانی و سازندگی وسعت می‌یابد. در شهر هیستور در روزهای تجلیل از نوروز بین المللی با اشتراک معاون سروزیر مملکت عظیم ابراهیم چند انشاءات تعیینات گوناگون مورد بهره برداری قرار داده شد. در جماعت دهاتی میرزا ترسنزاده شهر چایخانه بابای سنگ که با تشابس ساکنی همین دهه سنگین سفر بنیاد گردیده معرف کننده فرهنگ مهمانداری تاجیکان است به استفاده داده شد. انشاءات مذکور در دایره نقش چهاربینی‌ها بخشیده به سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی با خرج زیاده از 450,000 سامانی بنیاد یافته. در آن نقش و نگار ملی که تجسمگر هنر والای نقاشان و ساختمانچیان تاجیک است، کنده‌کاری و نقاشی شدند. طوری گفته شد مردم شهر هیستور از قدیم مهمان دوست بودند و بنیاد این چایخانه نیز بیانگر همین اصالت بوده برای جلب بیشتر سیاحان نقش مؤثر دارد. در نزد چایخانه مذکور همچنین انشاءات دیگری یاری دهنده از قبیل نانوایخانه، دکان گوشت و سرتراشخانه نیز موجود است که این مجموعه را باز هم کاملتر نموده است. من یک مرتبه حج رفتگی بودم اویلوی و دیگه مرتبه پولش جمع که اگه نیت حج داشتم در همین راه خیر من صرف کردم که امیر من کنم گرچنده از خودم باشد یا که ای فرزندانم باشد چیزی که باشه مصلحت که همین در راه حق بسپاریم برای همین خلق شود. نه اینکه یک این را ساختن یا 12-13 کس جای کار ای سرتراشخانه، قصابخانه، نونوایخانه و چایخانه را جوش 12-13 کس انیق جای کار شده که همین خلق هم صاحبی جای کار شود از همین کارو استفاده برد. در ادامه در جماعت دهاتی سامان مرکز خدمت‌رسانی، حمام زمانوی و چایخانه و آشخانه که دارای شرایط مساعد خدمت‌رسانی میباشند به استفاده داده شد. انشاءات مذکور از جانب صاحبکار محلی عبدالسلام قربانوف با مبلغ 350,000 سامانی ساخته شده است. مورد ذکر است که بلند برداشتن خدمت‌رسانی اجتماعی در دهات در مد نظر قرار داشته تکمیل اینفراستراکچور از جمله حمام و سرتراشخانه و پیشنهاد خدمت‌رسانی با صفت و رعایت قاعده‌های سانیتاری و گیگینی مرحله به مرحله انجام داده می شود. تدبیر مذکور نیز محض در همین زمینه انجام داده شده بیانگر بنیادکار و آبادگر بودن مردم تاجیک است. مرکز خدمت‌رسانی برای 12 نفر جای کاری دائمی را مهیا نموده است. تطبیق برنامه‌های آبادانی، بنیاد و نوسازی انشاءات معاصر، گلگشت و چمنستان، باغ‌های فرهنگی و با این وسیله بهتر نمودن شرایط استراحت و فراغت و سالمگردانی ساکنان از افضلیت های فعالیت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر به حساب می رود. مرکز سودا که در دهه ستاره جماعت دهات نوآباد با سهمی صاحبکار تویمراد خیرلایف بنیاد یافته است، با طرح زیبا و زمانویش به اهالی خدمت‌رسانی سطح بلند را مهیا ساخته است. نقطه‌های فروش مال‌های نیاز اول و پیشنهاد دیگر خدمت‌رسانی‌ها برای اهالی این دهات سبکی را پیش آورده است. همچنین برای صاحبکاران امکانیت خوبی فعالیت فراهم آورده شده است و آنها با شکرگزاری از فضای آرام و آسوده تلاش می‌نمایند تا در آبادی وطن سهم گذارند. همچنین با سهم صاحبکاران و اشخاص سخاوت پیشه بنگاه طبی جماعت دهاتی مذکور نوسازی کرده شد. اکنون با 2000 ساکن در این مرکز خدمت رسانی سطح بلند طبی رسانیده می شود. با نظر داشت آنکه سالمی جامعه باعث رشد دولت می گردد، حکومت جمهوری تاجیکستان به این ساحت دقت مخصوص ظاهر می نماید. در کارهای تعمیری بنای مذکور 60000 سامانی صرف شده است. این روند دوام سالهای من بعد نیز ادامه یافته. طبق نقشه اینفراستراکچور شهر تکمیل داده شده. در محله‌های علاهیده شماره زیاد انشاءاتی تعیینات گوناگون در نظر داشته شده است. در جماعت دهاتی نوآباد همچنین یک
چایخانه ملی به استفاده سپرده شد که بیانگر آبادگر بودن ساکنان این جماعت است. در نزد این چایخانه نیز دکان گوشت و نانواخانه موجود است. هیئت مهمانان از این انشاءات دیدن نموده با فعالیت آنها و طرز پیشنهاد خدمت رسانی شناس شدند. در دهه قوریات ما در برابر آبادکاری ها در اینجا سرتراشخانه، نانواخانه، خب قصابخانه، چایخانه و مغازه پیشتر مردم دهات برای دسترس کردن موادهای غذایی به مرکز ناحیه می رفتند. امروز باشد خوشبختانه همه این مشکل ها برطرف شد. همه این را ما همش را این پیشنهادها این همش را ما تشبث های نکبینانه جناب عالی می‌دانیم. سپس هیئت مهمانان در نوروزی ساکنان جماعت دهاتی نوآباد اشتراک نمودند. گفته شد که نوروز در برابر بسیار فضیلت‌های نیکش جشن وحدت یعنی برابری و همدیگر فهمی انسان‌ها بوده. اجداد نکونام ما در این ایام به هم آمده با ترانم صلح و دوستی با یکدیگر خیر و خوبی می‌خواستند و با مهرورزی و بخشیدن همدیگر کینه‌ها را از دل دور می‌کردند. در ناحیه لخش در ارتباط با اعلان سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی با عملی کردن تدبیرهای سازندگی راههای محلی مرحله به مرحله تعمیر و نوسازی کرده می‌شوند. عین زمان کارهای سنگفرش کردن راههای محلی در جماعت دهات لخش به طور دستجمعانه ادامه دارد. تدبیرهای مهم و سریع‌وقتی و وسعت دادن تعمیر و نوسازی راههای محلی در ناحیه لخش در مد نظر قرار دارد. ساکنان جماعت دهات لخش ناحیه لخش اظهار می‌دارند که همساله با سبب بارشات راههای محلی خراب گردیده در این سمت رانندگان با مشکلی روبرو می‌گردند. یکی از آنها راه دهه اقصای جماعت لخش میباشد که سالهای طولانی تعمیر و نوسازی کرده نشده است. حرکت نقلیات توسط راه مذکور مشکل صورت می‌گیرد. با این مقصد با سهم عائله سعیدوف و پیرنظروف و دیگر ساکنان آبادکار برای تعمیر کردن راه محلی اقدام پیش گرفتند. ساکنان محلی برای تعمیر و سنگفرش کردن راه بین دهه اقصای و قشاد به حشر برآمده با استفاده از تکنیک‌های وزارت نقلیات جمهوری تاجیکستان راه را تعمیر از ریگ و شغل تازه نموده تخت و هموار کردند. تا امروز اگر رانندگان و مسافران هنگام رفت و آمد توسط راه بین دهه‌ها تنقیزی می‌کشیدند، اکنون با راه اندازی کردن کارهای تعمیری مشکلات حل خود را پیدا می‌کند. طبق اطلاعات تا امروز با سهم عائله سعیدوف و پیرنظروف نزدیک 10 کیلومتر راه هموار و سنگفرش کرده شده است. از صبح به تنظیم در آوردن جشن و مراسم‌ها و مراسم‌های عزاداری بخشیده به سال رشد دهات تصمیم گرفتیم که راه‌های بین دهه‌های باقی مانده را نیز تعمیر نماییم. حالا کارهای تعمیر و نوسازی جریان داشته راه‌ها سنگفرش کرده می‌شوند. ساکنان محلی اقدام پیشگرفته شخصان آبادکار را دستگیری نموده همروزه به حشر برآمده در کارهای آبادانی سنگفرش کردن راه‌های محلی سهمگذاری می‌کنند. راه بین دهوی اقصای و قشاد برای اهمیت بین‌المللی پیوست میباشد. طریق راه‌های محلی همروزه نقلیات زیادی بارکش و سبکرو رفت و آمد می‌کنند. در آینده در دایره نقشه‌های بنیادکارانه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه لخش کارمندان مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های ناحیه در یک جایگی با ساکنان تشبثکار برای در سطح بلند پیشواز گرفتن جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در همه جماعت ناحیه کارهای سازندگی و تعمیر و نوسازی راه‌ها وسعت داده می‌شوند. نوریدین قربان، بهرالدین اسمان‌الدین، فیروزی موسی، لخش اخبار. چند پیش از وضع ناگوار داشتن باغ فرهنگی فراغتی ناحیه دوستی طریق برنامه اطلاعاتی اخبار تلویزیونی تاجیکستان گزارش تحلیلی تهیه و پخش گردید. اینک مسئولین در دایره نقشه آبادانی در دوام 3 سال من بعد این گوشه را نیز در شمار انشاءات جشنی به قید گرفته. عین حال در اساس لایحه نو کارهای آبادانی آغاز گردیده است. گزارش خدایدادی رجب از ناحیه دوستی. سانه 13 فеврали соли равон тариқи барномаи иттилоотии ахбори телевизиони тоҷикистон навори таҳлилӣ аз ҳолати ногувори боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи дӯстӣ пешниҳод ва пахш гардид. чуноне ки мушоҳида мегардад масъулин пай бар тарафсозии камбудиҳои ҷойдошта камари ҳиммат баста тавонистанд дар як муҳлати кӯтоҳи вақт дар барқарорсозии ҳолати санитарии боғ муваффақ гарданд. баъди пахши барномаи таҳлили телевизиони тоҷикистон ما همه کمبودی که در همین باغ فرهنگی فراغتی ناحیه دوستی بود همین کمبودی‌ها را ما برطرف کردیم. اون کمبودی‌هایی که شبکه تلویزیونی تاجیکستان پخش نمودند ما میندار هستیم چون که بعد این تکان شد و باغ
фарҳанги фароғатӣ ба як ҷои зебову ободу гаштугузори кӯдакону нарасон ва аҳолии ноҳия табдил кард. ҳолати пеши боғи фарҳанги фароғатии маркази ноҳия ба талаботи замонавӣ ҷавобгӯ набуд. Ба ғайр аз роҳравҳо ва дарахтҳо дигар ягон ҷои бозии кӯдакон вуҷуд надошт. Мо мақсад дорем бо якҷоягӣ бо соҳибкорон то соли 2021 бо пуррагӣ ба тарзи замонавӣ ин боғро ба истифода диҳем. тавре зимни гузоришҳои пайдарҳам аз фаъолияти боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи дӯстӣ маълум гардид, сокинон барои чунин марказҳои истироҳатӣ ниёзи бештар доранд, вале чун солҳои зиёд ба ин масъала касе таваҷҷӯҳ зоҳир намекард. боғи ба ном фарҳангӣ ба харобазор табдил гашта буду сокинон аз барқарор гардидани он умеде ҳам надоштанд, зеро масъулини мақомоти маҳаллӣ ки ҳамагӣ на зиёда аз 200 метр фаъолият мекунанду аз ҳолу фаъолияти боғ бехабар буданд ва баъди пахши гузориш аз ҳолати кунунии боғи ноҳия хабар гардидаву каме ҳам бошад пайи ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта чораҷӯӣ намуданд. бахши телевизион барои он такон медиҳад ки ҳамин камбудиҳо бартараф мешавад, тозагиҳо мешавад. дар ҳамин боғ ҳозир тамоми камбудиҳо бартараф шудагӣ бо соҳибкоро ҳамкорӣ дорем. ҳозира шуда як айни замон якта лимпопо варда ина кӯдакҳо дар ҳамҷа меоянд бозӣ мекунанд, хирсанд дар ҳамин боғи фарҳанги фароғатӣ баромада мераванд. дар дохили боғи фарҳанги фароғатии маркази ноҳия ҷои маркази бозии кӯдакон, ҷои аттраксионҳо, гулгаштҳо, хиёбонҳо, майдончаи варзишӣ мо як ҷой таҳия карда истодаем ки барои қаҳрамонҳо бо тахтасангҳои ороишӣ оро дода шуда аз ду тарафи онҳо гулҳои ороишӣ шинонда мешавад. қобили зикр аст ки ҷиҳати омӯзиш ва муайян намудани ҳолати боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи дӯстӣ масъулини вилояти хатлон аз ин боғ дидан карда баробарияти ноҳия баҳри бартараф кардани камбудиҳо ва ба талаботи замон ҷавобгӯ намудану таъмин кардани истироҳати сокинон дастуру супоришҳои қатъӣ доданд. вобаста ба рафти барқарорсозиҳо аз ин макони ҷамъиятии фарҳангӣ дар гузоришҳои минбаъда низ пайгирӣ хоҳем кард. худойдоди раҷаб, искандари саид барои барномаи ахбор аз ноҳияи дӯстӣ. мавзӯи дигар, яке аз мушкилоти асосии соҳаи кишоварзии мамлакат ин хуруҷи ҳашароти зараррасон дар заминҳо ба ҳисоб меравад. фаъолияти ниҳодҳои дахлдор имсол дар кадом сатҳ қарор дорад ва аз ҷониби онҳо дар мубориза зидди малах чӣ тадбир амалӣ гардонида мешавад? пешгирӣ намудани зарар ва нест кардани малах яке аз масъалаҳое мебошад ки аз ниҳодҳои дахлдор масъулияти бештарро талаб мекунад, зеро паҳн гардидани малах метавонад ба рушди соҳаи кишоварзии мамлакат таъсири манфӣ расонида ба хоҷагидорону кишоварзон зарари зиёд ворид созад. яке аз 7 намуди зараррасон хафнок якташ малах мебошад. дар ҷумҳурии тоҷикистон зиёда аз 100 намуд малах ба қайд гирифта шудааст. аз он ҷумла аз ҳама зарарровар 4 намуд аст. ин ҳашароти зараррасонро мутахассисони соҳа ба ду гурӯҳи махсус ҷудо кардаанд. кадом гурӯҳ то кадом сатҳ зараровар буданашро мутахассисон чунин шарҳ медиҳанд. малахҳо ду намуд мешавад, яъне галагӣ ва ғайрагалагӣ. галагӣ ба ҳамин ҳашаротҳои номбаршуда дохил мешавад, яъне инҳо гирдоб гир ҷамъ шуда селаи калонро ташкил мекунад. яъне اینا وقتی که تخم گذاری میکنن درون خاک با بالای خاک با تخم میگذارن، یعنی تخم گذاری ماه ایول و اوگوست میشد و یا تخم در از خاک کوزچه ساخته درون کوزچه و هر یک ملخ مادنه تا 3-4 کوزچه با تخم میماند. در درون هر یک کوزچه از 30 تا 45 دانه عدد تخمی میماند و محلول مخصوص خودش ولی همین سر کوزچه محکم کرده درون زمین به میماند، یعنی زمین های خاک آفتاب روی به میماند که چون که وقت بهار به از همه جا برآمده پیدا شدن پهن شدن آسان میشد. برای همین سیکلی یعنی از تخم تا پیدایش قریب 8 ماه میگذرد. сол то сол муваффақиятҳо ҷиҳати пешгирӣ намудани зарар ва нест кардани малах тадриҷан бештар мегарданд. яке аз омилҳои асосие ки барои пешгирӣ намудани зарар ва нест кардани малах самараи некро ба бор меорад, ин истифодаи таҷҳизоти муосир ва мушоҳидаҳои мутахассисони соҳавӣ мебошад. малахҳо алаф қати ғизо мехӯранд. аз 30 грамм то
50 گرم تا 100 گرم هر یک ملق حساب کنید اینا کیلوگرم هم میخورن هم تا 1 تن ملق هر یک ملق غذا میخورن. ملق آب نمی نوشد لیکن سیر را ناز میبیند، الاف را غذا را ناز میبیند. برای همین این سال که بارشات بسیار هستند، آب و هوا درست هستند، ملق ها سال دیرتر پیدا میشد لیکن بسیارتر میشد. ҷиҳати пешгирӣ намудани зарар ва нест кардани малах ниҳодҳои марбутаро мебояд ки сари вақт чораҳои таъхирнопазирро амалӣ намоянд, зеро бо гузашти рӯзҳо имконияти пешгирии ин ҳашароти зараррасон низ аз байн меравад. имрӯз дар деҳоти шаҳрораи шаҳри ҳисор бо иштироки олимону мутахассисони соҳа семинар-машварати минтақавӣ доир ба мубориза бар зидди малах ва натиҷагирӣ аз самти фаъолият баргузор шуд. дар самти пешгирӣ намудани зарар ва нест кардани малах зимни чорабинии фаъолият, имконият ва ҳадафҳои минбаъдаро муаррифӣ намуданд. ҳозирин асосан ба баррасии маълумоти нав, омӯзиши роҳандозии тадбирҳои муосир ва ҷалби имкониятҳои бештар барои мубориза бар зидди малах таваҷҷӯҳ намуданд. семинар машварат дар вақташ гузаронида шудааст. ҷанбасти корҳои 2018 намоён мешавад. барои он ки ҳама кора бояд нақс ташкил кунем, дар сари вақт гузаронем. бо ҳамин амнияти озиқҳои ҷумҳурии тоҷикистонро باید با یک درجه بلند برداریم. вобаста ба муҳимияти ин масъала ниҳодҳои дахлдор, олимони соҳа ва хоҷагидорону кишоварзонро мебояд ки робитаи дастаҷамъона барқарор намуда самараи заҳмати хешро аз талафёбӣ эмин нигоҳ доранду сокинони мамлакатро бо маҳсулоти ниёзи аввал таъмин кунанд. Самандар Искандарзода, Хуршеди Азиз, Ахбор. идомаи ахбор. Бар асари амали террористӣ дар пойтахти Сомалӣ шаҳри Магадишо 11 нафар ба ҳалокат расида, 16 каси дигар захмӣ гардиданд. Сохтор дар як бинои баландошёнаи шаҳри Дакаи Бангладеш боиси марги 19 нафар шуд. Шарҳин ва дигар хабарҳо аз хориҷи мамлакат. дар пойтахти Сомалӣ шаҳри Магадишо амали террористӣ анҷом дода шуд. дар натиҷа 11 нафар ба ҳалокат раста, 16 каси дигар захмӣ гардид. афзоиш ёфтани шумораи ҳалокшудагон аз эҳтимол дур нест, зеро табибон вазъи саломатии чанд тан аз маҷрӯҳонро вазнин арзёбӣ мекунанд. мувофиқи маълумоти расида, террористон дар назди бинои як тарабхонаи шаҳри Магадишо нақлиёти бо таҷҳизоти тарканда муҷаҳҳазро таркондаанд. аз зарбаи таркиш бинои тарабхона ва чанд нақлиёт зарари ҷиддӣ диданд. дар минтақаи Наулаи Гватемала нақлиёти боркаш гурӯҳи одамонро зер кард. дар пай ҳодиса 32 нафар ҳалок шуда, 20 каси дигар маҷрӯҳ гардид. кормандони хадамоти дахлдор захмиёнро ба беморхонаҳои наздик интиқол доданд. дар миёни ҳалокшудагон занону кӯдакон низ ҳастанд. аз рӯи маълумоти кормандони мақомоти полиси Гватемала, гурӯҳи одамон дар маҳалли садамаи нақлиёт ҷамъ омада буданд ва дар ин вақт нақлиёти боркаш бо суръати баланд онҳоро зер кардааст. дар музофоти Камои Италия 2 қатораи мусофирбар ба ҳам бархӯрданд. дар натиҷа 40 мусофир ҷароҳат бардошт. гуфта мешавад ки машинисти як қатораи мусофирбар ба чароғаки дар роҳи оҳан буда аҳамият надода ба дигар қатораи мусофирбар бархӯрдааст. дар маҳалли ҳодиса кормандони мақомоти полис барои муайян кардани сабабҳои садама фаъолият доранд. дар кишвари Камчаткаи Федератсияи Россия бӯрони барфӣ сокинонро ба мушкилӣ дучор кард. вобаста ба номусоидии вазъи ҳаво ҳаракати нақлиёт дар баъзе аз шоҳроҳҳои кишвари Камчатка қатъ гардидааст. бо вуҷуди ин ҳам дар кишвари мазкур бо қувваи 6.10 3 бал заминларза ба амал омад. маркази зилзила дар чуқурии 40 километр ба қайд гирифта шудааст. дар минтақаи Лохагараи Бангладеш автобус ба нақлиёти хурди мусофирбар бархӯрд. дар пай ҳодиса 9 нафар ба ҳалокат раста, чанд каси дигар ҷароҳат бардошт. мувофиқи иттилои кормандони мақомоти полис, ронандаи автобус аз ӯҳдаи идораи он набаромада ба нақлиёти хурди мусофирбар бархӯрдааст. сабаби рух додани садама дар сар задани нуқсони техникӣ дар системаи боздорандаи автобус арзёбӣ шудааст. амалӣ намудани тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати самаранок истифода бурдани замин барои дар ҳама фасли сол ба пуррагии қонеъ намудани талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти барвақтӣ зиёд намудани масоҳати гармхонаҳо зарур шуморда мешавад. дар робита ба муҳимияти ин масъала кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон фаъолиятро дар самти зиёд намудани масоҳати гармхонаҳо тақвият бахшида дар истеҳсоли меваю сабзавоти барвақтӣ комёбу муваффақ гаштаанд.
дар ноҳияи данғараи вилояти хатлон ҷиҳати парваришу истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, таъмини бозори истеъмолии мамлакат бо маҳсулоти хушсифат тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардонида мешавад. ташкилу ба роҳ мондани фаъолияти гармхонаҳо низ яке аз самтҳое аст ки кишоварзону хоҷагидорони ноҳияи данғара бо роҳи фаъолияти пайваста ва амалисозии нақшаҳои лозима ба дастовардҳои назаррас ноил шудаанд. имрӯзҳо ҳосили маҳсулоти кишоварзӣ дар гармхонаҳо фаровон буда аҳли заҳмат барои гирифтани ҳосили дилхоҳ аз роҳу усулҳои муосир истифода намудаанд. тавре мушоҳида мешавад, кишоварзон аз ҳисоби ташкили гармхонаҳо фоидаи хуби иқтисодӣ мебинанд. саҳмдорон ҳосили ғундошташударо аллакай ба бозорҳо бароварда бо нархи дастрас пешниҳоди харидорон менамоянд. аҳли заҳмат ҳар қитъа заминро самаранок истифода бурда аз гармхонаҳо ҳосили фаровон ба даст оварда сокинони ноҳия ва ҳам дигар навоҳии кишварро бо сабзавоти тару тозаи барвақтӣ таъмин менамоянд. барои дар ҳама фасли сол ба пуррагӣ қонеъ намудани талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти барвақтӣ деҳқонону кишоварзонро зарур аст ки аз имкониятҳои муҳайё гардида самаранок истифода намуда масоҳати гармхонаҳоро зиёд намоянд. зеро бо ташкили гармхонаҳо ҳам сокинон бо маҳсулоти ниёзи аввал таъмин мегарданду ҳам садҳо нафар шаҳрвандон соҳиби ҷойи кор мешаванд. мин баъд низ кишоварзони ноҳияи данғара бо мақсади афзун намудани дастовардҳои истеҳсолӣ, гирифтани ҳосили баланд, ба шуғл фаро гирифтани мардум ва ғанӣ намудани бозори истеъмолӣ бо роҳандозии тамоми имконоти мавҷуда соҳаи кишоварзиро рушд медиҳанд. хоҷагидорони вилояти Соғ низ майдони гармхонаҳоро васеъ менамоянд то ҳосили баланди маҳсулоти барвақтӣ ба даст оварда дар баробари беҳсозии сатҳи зиндагии худ ҳамчунин дар ғанӣ гардидани бозори истеъмолӣ сам гузоранд. гузориши Гулчеҳраи Саттор. дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ, бунёди гармхонаҳо ва истифодаи самараноки онҳо дар хоҷагиҳои деҳқонии инфиродию шарикӣ нақши муассир дорад. агар ин бахши соҳаи кишоварзӣ дар мамлакат тақвият ёбад, бовар ҳаст ки дар фасли зимистон ва аввали баҳор низ аз ин маҳсулот бозорҳои мамлакат фаровон ва нарх низ ба танзим медарояд. бо дарки ҳамин маънӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба бунёди гармхонаҳо ва парвариши сабзавот бутамеваҳо дар он ҳавасмандӣ зиёд зоҳир мегардад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нексигол воқеъ дар ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоеви ноҳияи Спитамен аз ҷумлаи чунин хоҷагиҳоест ки бештар ба парвариши сабзавоту бутамева дар гармхонаҳо ҳавасманд аст. дар гармхонаҳои ҷамъияти мазкур илова ба сабзавоти барвақтӣ ҳамчунин тути заминӣ ва ё қулфинае низ парвариш карда мешавад. бо мақсади самаранок ва оқилона истифода бурдани заминҳои корами обӣ ва ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо дар байни имсол дар соли 2018 дар ҳамкорӣ бо ҷамъияти саҳоми кушодаи Нексигол дар майдони 50 сотиқ кишти тути замини ё ин ки қулфинай моҳи май гузарондем. ин тухма мо аз давлати Америка ворид кардаги. ҳозир айни ҳол мана чӣ хеле ки шумо дидотисто дар марҳилаи андохтани мева яъне қулфиной мебошад. қулфинаи моҳо моҳи май тухми модинаша оварда дар замин шинондем ва моҳи август кӯчат баромад. кӯчата дар алоҳидагӣ ҳар як тишамон дар заминҳо шинондем. бо назардошти он ки ин бутамеваи лазиз дар бозори истеъмолӣ пайваста харидор дорад, хоҷагидорон кӯшиш менамоянд ки истеҳсоли ин меваи лазизро зиёдтар намоянд. имрӯз дар гармхонаҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нексигол ҳосили зиёди қулфинай мавҷуд аст. бояд қайд намуд ки яке аз роҳҳои пешрафтатаринамон интихоб кардагам ин аз лиҳози бо роҳи обёрии қатрагӣ дар ҳар як зери кӯчати қулфинай тамоми маводҳои ғизоие ки ба қулфинай тибқи талаботҳои агротехникӣ зарур аст ба роҳ монда шудааст. ҳамчунин кишоварзони ин ҷамъият дар майдони 5 гектар боғи интенсивӣ низ бунёд кардаанд ки ниҳолҳо дар он нашъунамои хуб доранд. дар ноҳияи Ҷабор Расулов низ ба бунёди гармхонаҳо диққати махсус дода мешавад. айни замон дар майдони 2.5 гектар гармхонаҳои доимо амалкунанда ва дар майдони 40 гектар гармхонаҳои мавсимӣ фаъолият мекунанд ки дар онҳо сабзавоти барвақтӣ парвариш карда мешавад.
риояи қоидаҳои агротехникӣ ва истифодаи таҷрибаи пешқадам боис гардида аст ки аз ин гармхонаҳо ҳосили баланд ба даст ояд. хоҷагидорони ноҳия талош менамоянд то аз ҳар рӯзи офтобии фасли баҳор самаранок истифода намуда дар оянда ҳосили хуби зироатҳои кишоварзиро ба даст оранду ҳам бозорро бо маҳсулоти тару тоза таъмин намоянд ва ҳам сатҳи зиндагии худро баландтар гардонанд. дар ноҳия 2100 хоҷагии деҳқонӣ фаъолияти пурсамар дорад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳанӯз аз аввали солҳои соҳибистиқлолӣ ба соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда дар ин самт як қатор санадҳои меъёрию ҳуқуқӣ ва барномаҳои мушаххас амалӣ гардидаанд ки боиси боло рафтани сатҳи некуаҳволии мардум мегардад. дар ноҳияи мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ мувофиқи дурнамо имсол бояд дар майдони 5600 гектар кишти пахта гузаронида шавад. маъракаи кишти пахта дар хуҷагиҳои деҳқонии ноҳия шурӯъ гардида бо вусъат идома дорад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Сайҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ барои пурсамар истифода бурдани ҳар як қида замини корами обӣ, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҷмӯи маҳсулоти кишоварзӣ, таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ ва мусоидат ба пешрафти вазъи иқтисодӣ кишту кори баҳорӣ бо вусъат идома дорад. мувофиқи дурнамо дар хоҷагиҳои ноҳия то имрӯз дар майдони беш аз 5000 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронида шудааст. дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ имрӯз кишту кори баҳорӣ бо сурат идома дорад. деҳқонони ноҳия имсол тасмим гирифтанд ки дар майдони 12888 гектар зироатҳои кишоварзӣ кишт намоянд ва то имрӯз дар майдони наздики 6500 гектар аллакай кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронида шудааст ки аз он дар майдони наздики 5000 гектар ғалладона ва ғаллалубиёгиҳо, 168 гектар картошка, 500 гектар сабзавот, аз он ҷумла 275 гектар пиёз ва 275 гектар кишти барвақтӣ полезиҳо гузаронида шудааст ки ин нисбати соли гузашта миқдори кишт то ҳамин давраи соли гузашта зиёд мебошад. дар хоҷагиҳои ноҳия имрӯзҳо дар баробари кишти асосии зироатҳои кишоварзӣ аз ҷумла сабзавот, полезӣ, барвақтӣ ва ҷоримакаи дон дар хоҷагиҳои ҷамоати деҳоти Қаҳрамон маъракаи кишти пахта низ шурӯъ гардида идома дорад. дар ҷамоати деҳоти Қаҳрамон мувофиқи дурнамо дар майдони 1156 гектар замин кишти пахта гузаронида мешавад ки ҳаракаи мо дар ду хоҷагиҳои Калон ва хоҷагии деҳқонӣ Абдураҳмонҷон ва хоҷагии кооперативи тиҷоратии Асомиддин майдони кишти пахтаро оғоз намудем ва ҳаракат менамоем ки дар вақти муайян гардида кишти бо сифати баланд ба анҷом расонем. дар ноҳия имсол мувофиқи дурнамо бояд дар майдони беш аз 5000 гектар кишти пахта гузаронида шавад. бо ин мақсад аз соли барвақттар шурӯъ намудани маъракаи кишт аҳли заҳмат иқдом гирифтанд ки дар асоси тавсияи мутахассисони соҳа то нимаи аввали моҳи апрел кишти пахтаро дар ҳама хоҷагиҳои деҳоти ноҳия пурра ба анҷом расонанд. аз оғози маъракаи кишт дар ноҳия то имрӯз дар майдони 60 гектар кишти пахта гузаронида шудааст ва дар хоҷагиҳои ҷамоати деҳоти Меҳнатобод, Дашти Гулот, Чӯбек ва Турдиифи ноҳия низ кишоварзон иқдом гирифтанд ки маъракаи кишти пахтаро шурӯъ карда бо мусоид омадани бодаво дар давоми 10 рӯзи пешомад киштро пурра ба анҷом расонанд. дар ноҳияи Мастшо барои ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида тадбирҳои амалӣ андешида мешавад. дар кишту парвариши полезиҳою сабзавот усулу технологияҳои нав ҷорӣ ва дар ноҳия бори нахуст ду гармхона бо усули гармидиҳии сӯзишворӣ алтернативӣ сохта шудааст. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. дар давраи кишти тирамоҳӣ барвақтӣ ва баҳорӣ дар ноҳияи Мастчо беш аз 500 гектар заминҳои солҳои қаблӣ бекорхобида ба гардиши кишоварзӣ баргардонда дар ин заминҳо кишти тирамоҳӣ, ғалла, кишти барвақтӣ, сабзавот, растаниҳои равғандеҳ, полезӣ гузаронда қисми қитъаҳо барои кишти пунбадона омода карда шудаанд. дар ноҳия соли 2018 700 гектар заминҳои бекорхобида мавҷуд буда, асосан аз нарасидани обу камобӣ бештар дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Оббурдону Навбаҳор ва Суғдиён таи чанд сол дар ин заминҳо маҳсулоти кишоварзӣ истеҳсол нашудааст. тадбирҳои давлатӣ бо эътимод гардидани кори пойгоҳҳои обкашӣ, расондани ҳаҷми меъёрӣ ба як қатор каналҳои магистралӣ ва иқдоми соҳибкорону хоҷагиҳои деҳқонӣ дар сохтани чоҳҳои амудӣ аз заминаю омилҳои истифодаи дубораи заминҳое мешаванд ки қаблан кишоварзони кордон ҳосили фаровон мероёнданд. дар ҳудуди ассотсиатсияи истифодабарандагони оби Сомони Мастчо аҳли хоҷагии деҳқонӣ Маҳмад Раҳим дар 10 гектар замини бекорхобида ғалла, полезӣ, ҷави баҳорӣ, хӯроки чорво ва пахта истеҳсол менамоянд. аз нав кишту парвариш ёфтани зироату полезӣ ва омода намудани қисми замин ба кишти пунбадона дар натиҷаи сохтани ду чоҳи амудӣ ва тавассути канали мавҷуда расондани об ба заминҳои минтақа имконпазир мегардад. аҳли хоҷагӣ бори нахуст дар ин мавзеъ бо усули зери плёнка дар 1 гектар тарбузи нави Нитси ва дар 4 гектар харбузаи нави Мирзочӯлӣ кишт кардаанд.
дар хоҷагии деҳқонии зарифиёни ноҳия бошад дар кишти харбуза усули технологияи навро ҷорӣ намуданд. Кӯчати харбуза дар гармхона тайёр ва дар марҳилаи минбаъда бо шинондан дар замини полискорӣ парвариш карда мешавад. тухмӣ дар гармхона моҳи феврал кишт гардида 4000 дона кӯчати харбузаи нави заркокул бо сифат омода карда шудааст. Бино ба нашунамо ҳосили харбуза нисбат ба кишти маъмулӣ ё зери плёнка як моҳ пештар пухта мерасад. чунин усулҳо аз омилҳои афзун намудани харбузаю тарбуз дар ноҳияи Мастчоҳ мебошад. имсол кишоварзони ноҳия дар 2400 гектар дар 700 гектар харбуза дар 1700 гектар тарбуз истеҳсол менамоянд. дар хоҷагиҳои ҷамоати деҳоти Навбаҳор майдони полезӣ зиёд мешавад. беш аз 90% гармхонаҳои доимо амалкунанда бошад. бо саҳму иқдоми соҳибкорону хоҷагиҳои деҳқонӣ дар ҳамин ҷамоати деҳот бунёд карда шуданд, ки аз заминаҳои фаровонии сабзавоти барвақтӣ хусусан помидору бодаринг мебошанд. гармхонаи усули нав, гармхонаи типи давлати Кореяи ҷанубӣ низ бори нахуст дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Навбаҳор дар хоҷагии деҳқонӣ Шодиён сохта шудааст. дар ин усул гармхона аз дегхонаи гармидиҳии марказии системаи гармидиҳии буғӣ гарм карда мешавад. дар дегхона ангишт истифода мегардад. ин система аз якчанд ҷиҳат барои таъмини гармии меъёрӣ боэътимод аст. дар ҳудуди гармхона системаи гармидиҳӣ мавҷуд ва сӯзишвори ангишт дастрас мебошад. 2 адад гармхона масоҳати 20 садяк заминро дар бар гирифта, хоҷагидорон баъди анҷоми сохтмон дар замини он помидори нави гибриди голландӣ кишту парвариш намуданд. ҳар як гармхона дорои то 2800 бех кӯчати помидор буда, имрӯз марҳилаи ҳосилбандиаш аст. бино ба хулосаи агрономӣ аз ҳар як гармхона накам аз 10 тоннаги помидор истеҳсол хоҳад шуд. Равзари Раҳмон, Илёс Бобоҷон, ноҳияи Мастчоҳ, Ахбор. дар ноҳияи Варзоб бо мақсади расонидани хизмати босифати тиббӣ ба аҳолии Корвони саломатӣ ташкил карда шуд. дар ин чорабини табибон ва мутахассисони соҳа бо дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ сокинони деҳоти дурдасти ноҳияро аз ташхиси ройгон гузарониданд. гузориши Манучеҳри Сулаймон. чун дигар муассисаҳои тандурустии мамлакат дар маркази саломатии ҷамоати Садриддин Айнии деҳоти дараи ноҳияи Варзоб низ таҳти шиёри солимии модар ва кӯдак дар деҳот Корвони саломатӣ доир карда шуд. дар ин рӯз сокинон тавонистанд аз хизматрасонии ройгони мутахассисони соҳаи тиб баҳраманд шаванд. кормандони соҳа аз ҷумла қалбшиносу асабшинос, духтури гӯшу гулӯ, кӯдакона, амрози занона ва таҳлилгару ултрасадо ба аҳолии деҳот хизмати тиббӣ расониданд. дар ин рӯз сокинон тавонистанд ба саволҳои хеш посухи мушаххас гирифта аз ташхису таҷҳизоти муосир ки бо шарофати соҳибистиқлолии мамлакат ва дастгирии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама беморхонаҳо муайё карда шудааст, самаранок истифода намуданд. дар яке аз деҳаҳои дурдасти ноҳияи Варзоб, деҳаи Дара, чорабинӣ оид ба солимии модару кӯдакро баргузор намоем. дар ин ҷо занҳои ҳомила, кӯдакони наврас, маъюбон аз муоинаҳои тиббӣ гузаронида шуданд. дар ин ҷо тамоми кормандон, мутахассисон ҷамъ оварда шуданд. имрӯз аҳолӣ аз муоинаи лабораторӣ, муоинаҳои ултрасадо, ташхиси ЭКГ гузаронида шуданд. бори дигар аҳолӣ аз вазъи солимии худ бохабар гаштанд. кормандони соҳаи тандурустӣ оянда низ ин чорабиниро дар дигар деҳаҳои дурдасти ноҳия ба роҳ монданианд. дар ин рӯз бештар модарон ва кӯдакону наврасон ба табибон муроҷиат намуда аз маслиҳату ташхиси табибон бархурдор гардида бо дорувории ройгон таъмин карда шуданд. баргузории ин гуна чорабиниҳо дар деҳотҳои дурдасти мамлакат барои ҳифзи солимии ҷомеа, пешгирии модар ва кӯдак дар деҳот аз ҳар гуна бемориҳои сироятӣ равона гардидааст, зеро солимии ҷомеа боигарии давлат аст. тавре масъулин иброз намуданд, ин гуна чорабиниҳоро дар оянда низ дар дигар деҳотҳои дурдасти ноҳия баргузор менамоянд. Манучеҳри Сулаймон, мақсади мақсад, Ахбор. бо мақсади баланд бардоштани ҳисси ватандӯстии ҷавонон дар ноҳияи Тоҷикобод аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиш тадбирҳои тарғиботӣ гузаронида мешавад. дар ҳамин замина як гурӯҳ ҷавонони ноҳия ба қисмҳои низомии ҳудуди ноҳияҳои водии Рашт шинос шуданд. хизмат ба ватан таҳкими истиқлолият ва иқтидори мудофиавии он вазифаи ҳар як шаҳрванд буда хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ барои ҷавонон мактаби мардонагист. ҷавонон маҳз дар давраи хизмати ҳарбӣ имкон доранд ки моҳияту мафҳумҳои ватан, давлат ва муқаддасоти миллии худро ба хубӣ дарк карда сабақи далерию шуҷоат ва садоқат омӯзанд. дар ин радиф дар ноҳияи Тоҷикобод бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва бахши кор бо ҷавонон ва варзиш гурӯҳе аз ҷавонон хонандагони синфҳои болоии муассисаҳои таълимиро бо мақсади баланд бардоштани
حس وطن‌دوستی و شناس نمودن آنها به خدمت نظامی در صف قواهای مسلح تاجیکستان به قسمت‌های نظامی حدود ناحیه‌های وادی رشت بوده بردند. طوری گفته شد جوانان با کمال افتخار و ننگ و ناموس وطنداری باید آماده خدمت باشند و درک کنند که حمایت مرز و بوم وطن قرض فرزندی و مایه افتخار هر یک جوانمرد میباشد. در رفت این چاره‌بینی ترغیباتی جوانان از وضع خدمت در صف قواهای مسلح شناس شده یک روز سرباز را از سحر تا بگاه مشاهده نمودند. مورد ذکر است که در نتیجه تشکیل درست کارهای فهماندهی، ترغیب و تشویق وطن دوستی و وطن پروری در بین جوانان مملکت در دعوت تیرماهی شماره جوانان اختیاری به مراتب افزود. در دعوت تیرماهی جوانان ناحیه با حس بلند مسئولیت شناسی و احساس وطن دوستی به کمیسریات حربی حاضر شده بعد گذشتن از تشخیص طبی و معاین گردیدن سالمی آنها اجازه در صف ارتش ملی خدمت کردن را به دست آوردند. تاکید شد که در نتیجه غمخوری‌های زیاد از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در سمت بهتر گرداندن وضع خدمت در قوای مسلح سربازان را می‌باید در نوبت خود وظیفه به‌واسطه خود حمایت دولت و مرز و بوم وطن را تامین کرده در آماده باشی جنگی، تربیت و آفتاب جسمانی و معنوی حیات شخصی اعتبار دائمی و جدی ظاهر نمایند. از چهره بلنده هر یک جوان پسر در این مراسم دیده می‌شد که آنها با حس بلند مسئولیت شناسی آماده خدمت به مادر وطن هستند و با دل و جان در حفظ صاحب استقلالی وطن و مرز و بوم مقدس مردانوار سهم می‌گذارند. ظاهر عالمی، بهرالدین اسمانی‌دین، ناحیه تاجیک‌آباد، اخبار. موضوع دیگر نوروز بین المللی در ولایت ایوانوی فدراسیای روسیه از جانب هموطنانمان در سطح خوب و خطرمند تجلیل کرده شد. دسترخوان ایدانه و نمایش هنرهای مردمی از جزئیات اساسی این جشن اجدادی به حساب می رفتند. گزارش محمد علی سفر و خورشید سید احمد. тантанаҳои идона ба истиқболи сазовор аз ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар вилояти иванова бо ташкили намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва анъанаҳои хоси он бо ширкати фаъолонаи тоҷикони муқимӣ, донишҷӯён ва намояндагони халқу миллатҳои маскуни ин минтақаи федератсияи Россия сурат гирифт. нахуст иштирокчиёни чорабинии идона ба гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ ва оинҳои ин ҷашни бостонӣ ки аз ҷониби ҷамъияти тоҷикони вилояти иванова ташкил гардида буд мароғ зоҳир намуданд. ҳамватанони мо дар қатори намояндагони кишварҳои ҳавзаи наврӯз бо омодагии сатҳи баланд ба макони баргузории тантанаҳои идона шукӯҳи дигар бахшиданд. таи солҳои охир ҷашнгирии наврӯз дар шаҳру вилоятҳои федератсияи Россия густурда ва бо ҷалби доираи васеи ҳамватанонамон доир гардида ба ҷо овардани яке аз фазилатҳои он ба ҳамояву муттаҳидӣ ва некию накӯкорӣ бар аъло ба назар мерасид. савту навои ҳунармандони тоҷик дар чорабинии идона шодиовару дилнишин буд ва башорат аз пайки баҳору наврӯз дода ба қалбҳо фараҳ мебахшид. барномаи омода намудаи намояндагони кишварҳои ҳавзаи наврӯз баёнгари таҳкими дӯстию рафоқат ва таҷассумгари баҳору зебоӣ буд. ҷамъияти тоҷикони вилояти иванова ки аз ташаббускорони тантанаҳои идонаи наврӯзиянд аз ҷониби масъулони хонаи дӯстии халқҳо барои саҳмгузорӣ дар тарғиби таъриху фарҳанг ва таҳкими дӯстии байни халқу миллатҳо бо ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардиданд. муҳаммад али сафар, хуршед саид аҳмад, ҳабибуллои хушвақт аз вилояти иванови федератсияи Россия барои барномаи ахбор. дар варзишгоҳҳои муассисаи давлатии маркази солимгардонии наврасону ҷавонони шоҳини шаҳри гулистони вилояти Суғд мусобиқоти ҷоми осиёи марказӣ миёни дастаҳои футболи наврасони давлатҳои осиёи марказӣ бо баргузории чорабинии шоми дӯстӣ анҷом ёфт. гузориши ҳамкорони мо. мусобиқаи байналхалқӣ оид ба футбол таҳти унвони олами футбол барои дарёфти ҷоми осиёи марказӣ байни наврасон бо иштироки 32 даста аз давлатҳои тоҷикистон, ӯзбекистон, қазоқистон ва қирғизистон дар варзишгоҳҳои муассисаи давлатии маркази солимгардонии наврасон ва ҷавонон шоҳини шаҳри гулистони вилояти Суғд таи 5 рӯз идома ёфт. این مسابقه بین الخلقی با تشبث نمایندگی لیگ فوتبال نورسانی فدراسیای روسیه در آسیای مرکزی و دستگیری فدراسیای فوتبال تاجیکستان دایر گردید. در مسابقه 300 نفر فوتبالبازان نورس در 3 سن و سال 10, 12 و 14 ساله شرکت ورزیدند. جام آسیای مرکزی نصیب دسته‌های فوتبال نورسانی قزاقستان و ازبکستان گردید. فوتبال نورسانی تاجیکستان را دسته‌های استرافشان و مکتب عالی ورزشی جمهوریوی نمایندگی کردند. با غالبان جام و مدال و افتخارنامه‌های کمیته تدارکات مسابقات در شام دوستی به افتخار برگزاری چهاربینی ورزشی عالمی فوتبال در مرکز سالمگردانی نورسان و جوانان شاهین در وضعیت تنتنوی تقدیم گردید. مسئولان و مربیان دسته‌ها نمایندگان دولت‌های همسایه از تشکیل چهاربینی ورزشی سطحی بین‌المللی تأثیرات نیک بیان داشتند و اظهار نمودند که اقلیم و شرایط این موضع تاجیکستان برای مشق و تمرین نمودهای ورزش همچون پایه معیاری مطابق است.
дар доираи баргузории мусобиқаи байналмилалӣ шиносоӣ бо мавзеи хушобу ҳавои соҳили баҳри тоҷик, шароитҳои фароҳам барои буду бош, истироҳату фароғат мақбули меҳмонон гардид. соли гузашта 4-5 чорабиниҳои калоне ки аз давлатҳои хориҷа, аз осиёи марказӣ, аз Россия ба инҷо ташриф оварданд ва ҳамаи шароитҳое ки барои талаботи имрӯз умумиҷаҳонӣ зарурият дорад, мо ҳамонро ташкил намудем. Имсол дар рӯзҳои наврӯз бошад, як чорабинии калони варзишӣ ташкил намудем ки аз давлатҳои осиёи марказӣ ташриф оварданд. таваҷҷӯҳи намояндагони давлатҳои осиёи марказӣ, Русия ва дигар давлатҳое ки омада истоданд ба инҷо зиёд шуда истодааст. Шоҳинро ба маркази сайёҳӣ ва варзишӣ табдил дода истодаем. бо намояндагони клубу ассотсиатсияҳои варзишии ин давлатҳо мувофиқа ҳосил шуд ки дар моҳҳои май июн беш аз 500 нафар наврасон дар маркази солимгардонии наврасон ва ҷавонон шоҳини шаҳри гулистони тоҷикистон ба фароғат ва баргузории чорабиниҳои варзишию сайёҳӣ фаро гирифта мешаванд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилооти ахбор аз телевизиони Тоҷикистон. хайр, саломат бошед.